ассалому алайкум кадбонони азиз, ба канали Кулчақанд хуш омадед. имрӯз тарзи таҳияи наход буракро пешниҳод мекунам. албатта буракро дар ҳар маҳалҳои тоҷикистон ба таври худ омода мекунанд. дар баъзе қисматҳо ба дохилаш умуман чизе намеандозанд, баъзеҳо дар равған бирён мекунанд, дар баъзе қисматҳо дар танӯр мепазанд. ман ҳам тарзи таҳияи худро пешниҳод мекунам. умедворам писандатон меояд. ташаккури зиёд. тарзи таҳияи хамир: 1 дона тухм, 1 қошуқча намак, 1 қошуқ шакар, ҳамаро хуб омехта карда 1 паймона шири гарм илова мекунем ва ба он 1 бастаи мояи нармкунӣ илова мекунем, 3 паймона орд ва баъдан хуб омехта карда ба он ним пиёла равған мерезем ва хамири мо бояд на сахт бошад ва на молоим, ба даст начаспад. баъдан хамирро ба ду тақсим мекунем, ба ду зувола ва мегузорем дам гирад. 500 грамм нахоти нимаиро то пухта шуданаш меҷӯшонем. 2 дона пиёзро то тилоранг шуданаш бирён мекунем ва баъдан ба нахот илова карда вобаста ба хоҳишатон намаку адвия ҳарчи ки дӯст медоред илова кунед ва ҳамаро хуб омехта карда бо блендер махлут мекунем.